корхонаи насоҷии ҷунтай синсилу текстил дар ноҳияи Данғара. Инҷо аз пахтаи нах, мато ва либос истеҳсол мекунанд. ҳарчанд онро яке аз дастовардҳои ҳамкории Тоҷикистону Чин ва корхонаи сердаромад унвон мекунанд, қарзаш аз пули барқ ба 12 миллион 39 ҳазор сомонӣ расидааст. 2 сол пеш қарзи ин корхона 10 миллион сомонӣ буд ва гуфта буданд ки моҳ ба моҳ пардохт мешавад. яъне ки ҳар як сом 5 миллионӣ ташкил мекунад. Пардохти моҳонаш аз 3 миллион 700 то 4 миллион сомон мешавад. Ҷунтай-Данғара дар як сол то 25 ҳазор тонна нахи пахтаро коркард мекунад. тибқи иттилои расмӣ дар як моҳ то 40 миллион сомонӣ даромад ба даст меорад. аммо қарзи барқаш ба ҷои кам шудан ҳар сол 1 миллион сомонӣ бештар шудааст. президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон моҳи гузашта дар ин ноҳия сафари корӣ дошт. ӯ аз қабули нави қонуни зидди дуздии барқ дар аксар ноҳияҳо изҳори нигаронӣ кард. аммо ҳангоми ин суҳбат аз қарзи барқи корхонаҳои саноатӣ ва пардохт нашидани он чизе нагуфт. танҳо ишора кард ки кадом раҳбаре дар пардохти пули барқ саркашӣ мекунад ҷазо дода мешавад. кадом корхонаи саноатӣ ки монеагӣ мекунад гирет роҳбарша бурда назди қонунда ҷо. қарздори калон аз барқ дар ноҳияи Данғара ҳамин корхонаи ҷунтаи синсилу текстил аст. қарзи корхонаҳои дигари ноҳия аз 405 ҳазор сомонӣ сар карда то 1 миллион сомонӣ мерасад. инчунин корхонаҳои бузурги дигари саноатӣ дар дигар ноҳияҳо қарзашон ба миллионҳо сомонӣ мерасад. дар ноҳияи Хуалинг аз ҳама бештар қарзи корхонаи иттилои тоҷик ба 3 миллион 764 ҳазор сомонӣ расидааст. қарзи дигари корхонаҳои иттило 1 миллион, ним миллион ва то 104 ҳазор сомонӣ баробар шудааст. дар ҳукумати Хуалинг ҳам мисли ноҳияи Данғара гуфтанд ки корхонаҳо ҷадвали пардохти қарзро роҳандозӣ кардаанд. ира дар худи ҷамъияти шабакаҳои тақсимоти барқ рафта ҷадвал кардагӣ оиди пардохтеш. аммо ҷадвали пардохти қарзҳо чӣ гуна аст ва то куҷо иҷро мешавад номаълум аст. ба ҷои ин ҳар сол қарзи ин корхонаҳо ба ҷои кам шудан афзоиш меёбад. маълум нест баъди қабули қонуни нав дар соҳаи барқ оё инҳо ҷазо гирифтаанд ё на. танҳо қарзи барқи 478 корхонаи саноативу давлатӣ дар ноҳияи Данғара ба 17 миллион сомонӣ баробар аст. дар ноҳияи Хуалинг ҳам қарзи чунин корхонаҳо аз 9 миллион сомонӣ гузаштааст. дар ҳуҷҷатҳое ки радиои озодӣ ба он даст ёфт дида мешавад қарзи калон аз пули барқ дар ин ду ноҳия маҳз ба корхонаҳои саноатӣ дахл дорад, на ба аҳолӣ.